در شروع باز یک هفته نو برنامه خبری رادیو озодӣ تقدیم شما امروز 26 نوامبر است و من شعله گلخوجت تا 15 دقیقه دیگر همراهتان. نخست به سرخط موضوع توجه کنید. در طولори دادگاه سرداری گروه دهشت افکن گفت که ҳамла ба саёҳони хориҷӣ бо мувофиқати гурӯҳи давлати исломӣ ва ҳизби наҳзати исломӣ сурат гирифт. иддаое ки ҳизби мамнӯи наҳзати исломӣ онро рад мекунад. Тоҷикистон барои 3 соли оянда 800 миллион доллари амрикоӣ қарз гирифта низ барномаи қарзгириро вакилони парлумон тасвиб карданд. таи солҳои охир чӣ қадар ба ҳамагон маълум аст, бо саи кӯшиши пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таҳдиди сохтори қарз, инчунин рушди устувори иқтисодиёти мамлакат баъзи қарзбиёрӣ дар кишвар беҳтар гардид. و سپس در بورای نمایشگاه انور در دوشنبه گزارش می‌دهیم که سفارت افغانستان تشکیل کرد برای انور پروران کشور همسایه امسال خوب نیامده است. ҳусейн Абдусамадов ки ҳафтаи гузашта бо ҳукми додгоҳи олии Тоҷикистон ба ҳабси абад маҳкум шуд, ҳангоми мурофиат дар додгоҳ ба 9 иттиҳом посух додааст. дар як навори видеое ки дастраси радио озодӣ шуд, ин шаҳрванди 33 солаи Тоҷикистон дар бораи омодагиҳо ва сарпарастони ҳамлаи террористии тобистони имсол ки боиси марги 4 саёҳи хориҷӣ гардид, тафсилот дод. В глаза не попали никакой турист. Потом Душанбе, Трусузада, дорогу осмотрели. ما اول شهرهای دوشنبه میخوره را تفتیش کردیم ولی آنجا سیاحی خارجی نبود. سپس شهرهای دوشنبه ترسونزاده را نیز از نظر گذراندیم. آنجا هم سیاحی خارجی به چشم نخورد. بعد این ما راه دوشنبه کلاب را تحت نظارت قرار داده در ناحیه دنقره با گروه سیاحان دوچرخه سوار روبرو شدیم. آنها 7 نفر بودند. ما اول با ماشین آنها را زیر کرده، سپس با کارد مجروح کردیم. از جای حادثه فرار کردیم. И после скрылись с места. Когда были в Сирии и Ираке. ما در سوریه و عراق بودیم و با گروه دهشت افکن دولت اسلامی سوگند صداقت یاد کرده ایم. وقتی ما به ترکیه برگشتیم، قاری ناصر به ما گفت در بین حزب نهضت اسلامی و دولت اسلامی موافقت در مسئله حمله حاصل شده است. او گفت هدف از حمله به سیاحان خارجی پایین بردن شأن و شرف تاجیکستان در عرصه بین المللی می باشد. ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ даст доштанаш дар ин ҳамларо рад кардааст, аммо гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ навори савганди масъулони ҳамларо нашр намуда масъулияти онро бар дӯш гирифтааст. ҳамла ба ҷавонгардони хориҷӣ рӯзи 29 июли имсол дар минтақаи себистони Данғара рух дод. дар пай он 4 саёҳ кушта шуда 2 тани дигар ҷароҳат бардоштанд. додгоҳи олии Тоҷикистон дар робита ба ин ҳамла дар баробари Ҳусейн Абдусамадов боз 14 нафари дигарро аз 1.5 то 16 соли зиндон маҳкум кард. Тоҷикистон мехоҳад дар 3 соли оянда садҳо миллион доллари амрикоӣ қарз дарёфт кунад. Бо ин манзур дурнамои қарзгирии кишвар қабул шуд. Ин ҳам дар ҳоле аст ки фақат дар ним сол Тоҷикистон 91 миллион доллар фоизи қарзҳо ва дигар ӯҳдадориҳои молии хориҷиро пардохт кардааст ки пули зиёде барои буҷа ба ҳисоб меравад. Барои Юсуфӣ бо ҷузъиёти бештари ин мавзӯъ. тоҷикистон тасмим дорад дар 3 соли ояндаи 2019-2021 ҳудуди 800 миллион доллари амрикоӣ аз созмонҳои молиявии байналмилалӣ қарз бигирад. ин тарҳи барнома ва дурнамои қарзгирии ҳукумати Тоҷикистон аст ки ахиран аз сӯи вакилони парлумони Тоҷикистон ба тасвиб расид. ин қарзҳо асон барои амалӣ шудани барномаҳои иқтисодӣ, махсусан дар бахши энергетика ва бунёди роҳу корхонаҳо ихтисос дода хоҳад шуд. қарзҳои ҷалбшуда имтиёзнок буда давраи дарозмуддат яъне аз 20 то 40 солро дар бар гирифта меъёри фоизи хизматрасонии онҳо аз 0,75 то 2% соланаро дар бар мегирад. давраҳои имтиёзнокӣ барои амалӣ намудани лоиҳаҳо вобаста ба баргардондани қарзҳои асосӣ аз 5 то 20 солро дар бар мегирад. ҳадаф аз таҳияи тарҳи барномаи қарзгирӣ барои 3 соли баъдиро вазири молияи Тоҷикистон танзими раванди ҷалби қарзи беруна, таъмини истифодаи босамари сармояи ҷалбшуда унвон кард. ин санад аз 75 тарҳи қарзи амалкунанда ва 67 созишномаи қарзӣ иборат аст. дар мазмун ҷалби сармояи хориҷӣ барои татбиқи лоиҳаҳои дар боло зикр гардида ки авторитетноки баланд доранд барои рушди мутаддид иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон
мусоидат хоҳад кард. таи солҳои охир чӣ қадар ба ҳамагон маълум аст, бо саи кӯшиши пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таҳдиди сохтори қарз, инчунин рушди устувори иқтисодиёти мамлакат баъзи қарзи беёрӣ дар кишвар беҳтар гардид. ҳаҷми умумии қарзи давлатии Тоҷикистон то 1 октябри соли 2018 $3.5 миллиард амрикоӣ ва ё 48.9% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил медиҳад, ки аз он ҳам қарзи беруна $2.8 миллиард ва қарзи дохилӣ 6.8 миллиард сомонӣ ва ё $723.3 миллион амрикоиро ташкил медиҳад. Тоҷикистон дар 9 моҳи соли ҷорӣ барои пардохти қарзи беруна $170.6 миллион амрикоӣ ихтисос додааст. тафсилоти гузориши барои Юсуфиро метавонед дар Озодӣ видео канали мо дар YouTube тамошо кунед. имрӯз дар Украина вакилони парлумон ҷамъ меоянд то ин ки дар мавриди эълони вазъи ҷангӣ тасмим бигиранд. хушунатҳо ва даргириҳои ахир пас аз як рӯзи пуртаниш байни нирӯҳои артиши Украина ва артиши Русия рух медиҳад, дар ҳоле ки киштиҳои нирӯҳои баҳрии Украина дар талоши гузаштан аз баҳри Сиёҳ ба баҳри Азов буданд, артиши Русия монеи онҳо шудааст. Иттиҳодияи Аврупо аз Русия хостааст озодии убур ва мурури баҳриро дар баҳри Азов ва гулугоҳи Керч таъмин кунад. Абдулло Ашуров мавзӯъро идома медиҳад. вазорати мудофиаи Украина мегӯяд, артиши ин кишвар дар ҳолати омодабоши ҷангӣ қарор гирифтааст. хадамоти амнияти Украина хабар дод, ки бар зидди истихбороти Русия чораҳо андешида мешавад. чунин тасмим дар иртибот ба вазъият дар гулугоҳи Керч гирифта шуд. нерӯҳои артиши Русия рӯзи якшанбе ба 3 киштии Украина тирандозӣ карданд. дар ин ҳодиса чанд нафар захм бардошта, киштиҳои украинии озими баҳри Азов аз сӯи марзбонони Русия боздошт шуданд. Русия маллоҳони украиниро ба убури ғайриқонунии марз айбдор намуд. Киев дар навбати худ Русияро таҷовузкор номидааст. Президент Петр Порошенко аз парлумони Украина хост, ки дар ин кишвар то 2 моҳ вазъи ҷангӣ эълон шавад. вазъи ҷангӣ ба хотири таҳкими нерӯҳои дифоӣ дар пешорӯи зӯроварии афзоянда ё таҷовузи рӯшод аз сӯи Русия аст. чунин вазъ маънои онро надорад, ки мо аз қабули чораҳои сиёсӣ ва дипломатӣ барои озодии ҳудуди Украина даст мекашем. шаби 25 ноябр ҳудуди 150 нафар бо нишони эътироз ба боздошти маллоҳони украинӣ дар назди сафорати Русия дар Киев ҷамъ омаданд. баъзе аз эътирозгарон дар рӯяшон ниқоб доштанд, ба сӯи бино оташпора ҳаво доданд. дар он ҷо 6 нафар аз одамони мо маҷрӯҳ шуданд. вазъияти 2 каси он вахим аст. ин таҷовуз беш аз 4 сол аст идома дорад. мо бояд кайҳо тамоми муносибатҳои дипломатиро бо ин кишвар бекор мекардем. русия амалҳои Украинаро тавтиа номида афзудааст, ки далелҳои шайъӣ пешниҳод хоҳад кард. Москав талаб намуд, ки рӯзи Душанбе ҷаласаи изтирории шӯрои амнияти созмони милал баргузор шавад. ромёрем ба мавзӯъҳои дигар. вазорати маориф ва илми Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо дигар мақомоти кишвар Кодекси маорифро таҳия кардааст. қарор аст рӯзҳои наздик ин санад ба баррасии вакилони парлумон вогузор шавад. масъулини вазорат аз ин кодекс интизороти зиёд доранд ва мегӯянд он маҷмӯи тамоми қонунҳое ки дар ин бахш то имрӯз амал мекард фаро мегирад. барои Юсуфӣ бо Нуриддин Саидов вазири маориф ва илми Тоҷикистон дар ин замина суҳбат дошт ва нахуст дар бораи зарурати таҳия ва қабули кодекс пурсид. من گمان میکنم که کودکس این حجت تقدیرساز است. آزادی در فعالیت در ساحه معارف پرسازگار است. دوم پرابلم گومانیزاسیای ساحه معارف. سوم پرابلم گومانیتاریزاسیای ساحه معارف بخصوص در رشته‌های ریاضی و طبیعی بیشتر دقت داده می شود. من گمان میکنم که صفت تحصیلات در همه زینه‌ها، در زینه‌های تحصیلاتی تا مکتبی، در زینه تحصیلات مکتبی، در زینه ابتدایی، میانه و عالی، کسبی و بعد دیپلمی، صفت تحصیلات، صفت تیار کردن کادرها وابسته به همین کودکس خیلی بالا می رود. ما امید داریم از این. سوال دیگری برای یوسفی از نوریدین سعید این بود که تا کجا کودکس در بخش معارف دیگرگونی وارد میکند. موافق همین کودکس یک ریاست علاهیده، یک مؤسسه علاهیده با کار تامین کنی کاردهندگی ختم کنندگان مؤسسه های تحصیلات ابتدایی، میانه و عالی، کسبی به وجود می‌آید و موافق اون باید
ҳамаи нафароне ки аз ҳисоби буҷаи давлат хатм карданд, аз ҳисоби квотаҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, квотаи иштирокчиёни ҷангҳои Афғонистон аст, Чернобил аст, квотаи хизматчиёни ҳарбӣ аст, ки квота барои шаҳрвандони дар бурунмарзимон, шаҳрвандоимон ки дар мардикорӣ ҳастанд, чӣ мегӯянд, дар мусофират ҳастанд, ҳамаи онҳо ба ҷои кор таъмин карда мешаванд. Аммо нафароне ки аз ҳисоби маблағҳои худашон шартнома мехонанд, онҳо диплому озод мегиранд. вазири маорифи илм ва Тоҷикистон буд ки дар бораи Кодекси маориф суҳбат намуд. мо барномаро идома медиҳем. Иззаттуло Шарифзода, раҳбари барканор шудаи зиндонҳои Тоҷикистон, мегӯяд дар бораи нақшаҳои ояндааш фикр дорад. Шарифзодаи 64-сола рӯзи 23 ноябр бо қарори президенти Тоҷикистон ва бо далели бознишаста шудан аз вазифа озод гардид. ӯ дар нахустин вокунишаш баъди барканорӣ дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт ки ният дорад дар канори набирагон даврони пирӣ ронад. фикр мекунем. ҳоло ман ҷавон ҳастам, ҳозир ман энергичный ҳастам, ҳозир мебинем. Иззаттуло Шарифзода дар вазифаи муовини вазири адлия ва ҳамзамон сардори идораи зиндонҳо беш аз 12 сол фаъолият кард. Ба ҷои ӯ ба ин курсӣ муовини вазири адлия ва сардори идораи зиндонҳо Мансурҷон Умаров такя зад. Тағйироти кадри дар раёсати зиндонҳои Тоҷикистон баъди беш аз 2 ҳафтаи ошӯб дар маҳбаси рақами 3 шаҳри Хуҷанд сурат гирифт. Дар ин ошӯб ба қавли мақомот 21 маҳбус ва 2 зиндонбон кушта шуда, 5 маъмури зиндон шадидан захмӣ гардиданд. Баъди хомӯшии тилонӣ ҳафтаи гузашта нахустин шуда вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон дар бораи ин истиён ҳарф зад. Сироҷдин Моридин гуфт ошӯбгарон бо ҷурми узвият дар гурӯҳҳои тундрав маҳкум шуда буданд. дар Душанбе сафорати Афғонистон аввалин ҷашнвораи анорро ташкил кард. Дар ин ҷашнвора ки навъҳои мухталифи анор ба маъраз гузошта шуда, аз ҷумла соҳибкорони тоҷик ҳам ширкат намуданд. Аммо тавре аз гузориши ҳамкоронамон бармеояд, боғпарварони афғон аз ҳосили имсолаи анор чандон розӣ нестанд. дар Тоҷикистон маззаи анорҳои афғониро чашиданд. کسانی که میوه انار استفاده می‌کنند قلب مهربان دارند. از تفاصیل فوق چنین استنباط می‌شود که این میوه از میوه‌های بهشت بوده و خداوند جلاله‌او نعمت بزرگ را بر بندگانش ارزانی نموده است. با جز این توصیف‌های مذهبی بر انار، مسئولین گفتند که هدف بازاریابی برای انار افغانی را دارند. با اندیشه مقامات دیپلماتی افغانستان، ساحه انار پروری در این کشور برای سرمایه گذاری جالب و درآمدناک است. از سال 2015 و بعد رشد تولید محصولات انار بهتر بوده و حمایت دولت با خود داشته که این خود نشان دهنده حمایت دولت در سکتور خصوصی و رشد این صنعت کشاورزی است. در افغانستان دیرباز انار پرورش می کنند. انارهای گیلانی تگاب، تاجقرغان، گیلانی مزار شریف و قندهار از نوهای معمولی آنند. اینجا گوشه از قندهار است. این ولایت با باغ‌های بزرگ انار معلوم است. امسال برای انگور پروران با برار نآمد چون که به خاطر نبودن آب حاصلشان تعب دلشان نشد. درختها مریض نشدند، فقط مشکلی آب بود. این انارها با آب باران عادت کردند. ما آنها را از چاه آب دادیم که فایده نکرد. این باغبان ها میگویند همین آب بود که میوه هایشان کفیده و بیرنگ شدند. حالا آنها از میانشان میوه های صحت را برای فروش جدا می کنند. و کیسه باغبان ها به جز مشکل آب هر سال نبودن شرایط برای فروش حاصل گرفتهشان ضربه میزند. چون راه پاکستان را با نظر داشته آنچه در افغانستان به وقوع می پیوندد نمی شود نمونه دانست، مقامات افغان در پی یک جستجوی راه‌های دیگر هستند. و با امید بیشتر شدن میزان دادگرفت میان کشورهای همسایه و همسود، نشر نوبتی برنامه خبری را به پایان میرسانیم. اگر شما میخواهید خبر گزارش از این بیشتر رو پیدا نمایید، پس دعوت میکنیم که به وبسایت ما www.ozodi.org بروید. صفحه های ما در شبکه‌های اجتماعی برای شماست. ozodi ویدیو کانال مخصوص ما در یوتیوب نیست. فردا صبح برای شما نوید بامدادی با تازه ترین تحولات پیشنهاد میشود. بخبر نمانید. خدا نگهدار.